салом алейкум ҳамдиёрони азиз, хуш омадед ба канали Тарона ТВ. ман Набиҷон ҳастам бо шумо. имрӯз хурсандовар аст ки ба мо вазорати молиявии кишвар қарори сангҳои қиматбаҳоро таҳният карда пеҳниҳод карданд ва ҳукумат низ инҳоро дастгирӣ намудааст. ин қарор чандин сол буд ки мардуми кишвар интизор буданд ва қарори мазкур ба ҷустуҷӯи сангҳои гаронбаҳо ва заршӯён имконият медиҳад қонунӣ маҳсулоти худро бифурӯшад. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед то ин ки дастраси дигарҳо гардад. қарор ҳоло дар ҳолати тайёршавӣ аст ва ҳукми қонунӣ нагирифтааст ва бисёр аз мақомотҳо ин қонунро дастгирӣ намуданд ва насиб бошад рӯзҳои наздик парлумон тасдиқ мекунад. ба сабабҳое ки бисёрӣ ин касбро дӯст медоранд ва аз уҳдаи ин кор мебаранд хурсанд кунам. бале ин ҷӯяндаи сангҳо касб низ ба ҳисоб меравад ва на ҳама аз уҳдаи ин кор мебарояд. дар ин ҷодо низ илми шинохтан, касби пайдо намудан ва тоқату сабри зиёд талаб мекунад. гарчанде ки ҷустуҷӯ ба фурӯши сангҳои қиматбаҳо мувофиқи қонун ҷазо дода мешавад, касоне ки ба ин кор даст мезаданд дар ҳоли ҳозир бахше аз сангҳои қиматбаҳои Тоҷикистон хориҷ ба қочоқ мешаванд. мақомот мегӯяд ҳар сол чанд нафарро бо гумони қочиқи сангҳои гаронбаҳо ки нархшон ба 1000 сомонӣ мерасад дастгир мекунад. сангҳои қиматбаҳоро дар ду канори дарёи Зарафшон, Кофарниҳон, қатқади дарёи Панҷ ва минтақаҳои Помир пайдо кардан мумкин аст. Оли Маҳмуд Олизода, саргеологи идораи геологии тоҷик, рӯзи 10 феврал дар суҳбат бо рӯзномагарон гуфт, қарори ҳукумат ба дасти онҳо расид. маърифи таҳрир қарор вазорати молиявӣ аст ва идораҳои дигар пуштибонӣ карданд. мо низ ба таҳрир қарор назори мусбат дорем ва аз он ҷонибдорӣ мекунем. тибқи он шахс ба иҷозати оддӣ аз вазорати молия метавонад ба ҷустуҷӯи сангҳои қиматбаҳо заршӯӣ машғул бошад. гирифтани иҷозат бисёр содда мешавад. мушкилӣ нахоҳад дошт, аммо танҳо дар баланси давлатӣ гузашташуда набошанд. иброз дошт Олимзода. яъне дар ин маконҳо давлат коркарти намуди сангро дар нақша нагирифта буд. ин мақоми идораи геологӣ мегӯяд ҷустуҷӯ ва ихтиёҷи сангҳои гаронбаҳоро ба монанди рубин, сапфир, агар шояд шумо донед фулайт ва ғайра дар бар мегирад. дар минтақаҳое ки кишвар нуқтаи хариди металл ва сангҳои гаронбаҳо ташкил мешавад. ҳамчунон вазорати молия метавонад онҳоро харад. дар сурати нахаридани вазорат ба соҳиби санг иҷозат дода мешавад ки онро ба ҷои дигар фурӯшад. ҳудуди 3 қаламравии Тоҷикистон кӯҳистон аст. ки медонад,
ва гуфтаи геологҳо санҳои гуногуни гаронбаҳо вуҷуд дорад. нишондиҳандаҳои захираи ҳазорсолаҳои оянда ки фаъолият мекунад, ихтироҷи 6 килограмм сали саноат буд. гуфта мешавад, ки бо ҳадафи ҳам шудани имконоти техникӣ ҳама сол то 20 килограмм лали санъатиро метавонад аз кон ба даст орад. ва чунон ки дар боло гуфтем, ин қарори муҳим барои мардум ва кишвар тезтар аз тариқи идораҳо лозим гузаранд, дӯстони азиз. ва парлумон ӯро низ тасдиқ мекунанд ва мардум тавонанд ба озодӣ ба кофтани сангҳои қиматбаҳо ва шустани тилло машғул шаванд. ва ман низ боварӣ дорам, дӯстони азиз, ки мардум зиёди Кӯҳистон соҳиби кор ва музди мегарданд, ки зиндагонии худро хуб кунанд. тағйири интишод ва низ зиндагии худро хуб кунанд. тақдири ин ҳуҷраи муҳимро домангир мешавам, дӯстони азиз. аз навигариҳо ва қабули он ба шумо хабар медиҳам. дар охир ба канали Тарона ТВ обуна шуданро фаромӯш накунед ва лайк монданро ҳам фаромӯш накунед. бо мо бошед.